24 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Пушинги ноҳияи Данғара бинои муассисаи томактабии Гулистонро мавриди истифода қарор доданд. иншооти навбунуд аз ҷониби соҳибкори ватандӯсти ноҳия дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масоҳати умумии 2264 метри мураббаъ бо сифати баланд ва шароити замонавӣ бунёд ёфтааст. дар иншооти навбунёди таълимӣ 300 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда барои кор ба онҳо 10 мураббия ва ёварони онҳо ки ҳамагӣ соҳибтаҷриба ва дорои ихтисоси педагогӣ мебошанд ҷалб гардиданд. шумораи умумии кормандон дар муассисаи томактабӣ 29 касро ташкил медиҳад. با دستگیری و سیاست خردمندانه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سراسر کشور بنیاد باغچه‌های کودکانه تدبیر جدی روی دست گرفته شده است. ما افتخار داریم که زیر چنین راهبر خردمند در جماعت دهه پوشک برای 300 نفر کودکان باغچه زیبا و زمانوی ساخته به استفاده داده شده است. امکان دارد که با تلاش اهل زحمت و حکومت دولت کشور این مؤسسه به یکی از مؤسسه‌های نمونه‌ای تربیت کودکان تبدیل یافته نسل سالم و صاحب معرفت را به پایان می‌رساند. امروز من از نام خود، از نام تمام کارمندان این مؤسسه و پدر و مادران و اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و شخصانی که در تشکیل و ساختن این مؤسسه سهم ارزنده خود را گذاشته‌اند اظهار منتداری می‌نمایم. бино дорои 16 ҳуҷраи барҳавои машғулият аз ҷумла 8 ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона ва иншооти ёрирасон буда, ҳар кадоми он бо таҷҳизотҳои зарурӣ ва воситаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар синфхонаҳо бо мақсади ташаккули инкишофи зеҳнии кӯдакон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ шароиту имконотҳои мусоид фароҳам оварда шудаанд. бинои кӯдакистон бо шабакаи мутамаркази гармдиҳӣ пайваст буда, ҳуҷраҳои он бо оби гарм таъмин мебошад. مربیان این کودکستان زیبای و باشکوه با دل گرم و نیت نیک فعالیت خود را در چنین شرایط معاصر به راه مانده کوشش می‌نماییم که تا به فرزندان ملت علم، اخلاق و معرفت بلند آموزانیم. ما افتخار از آن داریم که
дар партави сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон насли наврас дар муҳити солим, фарҳангӣ ва меҳанпарастона ба камол мерасад. бунёди чунин муассисаҳои томактабӣ на танҳо беҳбуд бахшидан ба шароити кории мутахассисон аст, балки заминаи устувор барои ояндаи дурахшони кӯдакони мо мебошад. дар муассиса раванди таълим ва машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, барои бедор сохтани завқи эстетикии кӯдакон толори мусиқӣ низ фаъолият мекунад. Ходит осень на шарпайки и отдают все подарки. Дарит осень все подарки, бусик красный и рабине, фаток розовый осенний, желтик, зонтик, тополя, фрукты он дарит нам. зимни возид аз шароити кӯдакистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва имкониятҳои фароҳам гардида баҳои баланд дода, аз иқдомҳои созандаи соҳибкорони меҳнатдӯсти ноҳия изҳори қаноатмандӣ карданд. мо тарбиятгирандагони ин боғчаи кӯдакон мехоҳем ки дарси гузаштаи худро ба шумо пешниҳод кунем. мавзӯи дарси мо дарёи тоҷикистон ном дорад. офарин гулистон, бачаҳо дарёҳои тоҷикистонро кино бар мекунанд. кане Сафияҷон? Зарафшон Хабариён вақт. офарин Сафияҷон. дарёҳои панҷу вахш якҷо шуда кадом дарёро ташкил медиҳад? кане ки мегӯяд? кане Абдуллоҷон? дарёи панҷ вахш якҷо шуда дарёамро ташкил медиҳад. офарин Абдуллоҷон. ноби норак бо истифода аз кадом дарё сохта шудааст? марҳамат шумо ноби норак бо истифода аз дарёи вахш сохта шудааст. офарин Давлатмоҷон. ҳоло бо истифода аз ин дарё боз бунёди кадом нав идома ноби робун, супи нованест, ӯ хандарест, Тоҷикистон мулки мардони барот, бо чунин як пешвоят ҳеҷгоҳ, хор дар дунё нагарди эҳтиёт. офарин бачаҳо. бобоҷони азиз, ташрифи дубора ки шумо ба дили мо кӯдакони хушбахти замон ҳамеша сурур мебахшад. басо шоду сарфарозем ки имрӯз барои мо ин кӯдакистони зеборо ҳадия намудед. барои чунин тӯҳфаи арзанда ба шумо арзи сипос баён намуда ваъда медиҳем ки пайрави арзандаи шумо гардем. номут чи аст? Мана Самира. бояда чӣ мешавӣ калошае? Дузанда гузашта мекунам. дузанду? барои чӣ дузанда ҳака? Барои деҳа ба хак. раҳмат. чанд солаи? 6 сола. маро мешиносӣ? падарат чӣ кор мекунад? Мадарам духтура. духтура? модарат чӣ? Мадарам хонаши. хонашӣ? ту фарзанди чандумӣ? Фарзанди якам. чива болои истол париди инҷо омадӣ? баримада истодӣ? барои чӣ? Ман тура дӯст дорам. насҳо вой аъло хати хонед, гӯш кунед, ёд гиред, боодаб шавед, оянда донишманд мешавед, ду забони хориҷиро омӯхтанда калон шавед чӣ мешавад? Калон шавед генерал мешавад. генерал? соли га синфи як мехонӣ ту? бале? бори хонда навишта метавонӣ? хонда ҳарфҳоро медонӣ? ҳарфҳоро медонӣ? А, Б, И. макони ҷовидони мо ватан, ҳаёти нурфишони мо ватан, замини поки ҳамнажоди мо, ҳавою обу нони мо ватан, ба мо ту қиблагоҳӣ эй ватан, ба мо ту сарпаноҳӣ эй ватан. саҳни бинои муассисаи томактабии Гулистон бо дарахтон ва гулу бутаҳои ороишиву ҳамешасабз ороста шуда, даромадгоҳи он пештоқи ҷолибу назаррабое дорад, ки бо завқу салиқаи баланд
ороиш ёфтааст ва барои бедор сохтани ҳисси зебоипарастии кӯдакон муассир мебошад. ҳамзон дар саҳни бино айвончаи тобистона барои гузарондани машғулиятҳо сохта шудааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимӣ ба омӯзгорон ва масъулон онҳоро барои ба роҳ мондани таълим босифат, ташаккули шахсият, омӯзиши донишҳои муосир ба хонандагон, тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва аз хурдӣ ҷой додани эҳтирому садоқат ба обу хоки аҷдодӣ дар қалби онҳо дастуру ҳидоятҳо доданд.